салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. ВАЗ 2106 солаш 99 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.6. коробкаш механикаи ҳолаташ хубе бародаро, мошина ходо ҳамаш 100% кор мекунад. мотор коробка ходоишам созай, балонош ҳолати хуб даҳанд. қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародаро. нарша 8000 сомон мега. ҳуҷҷатош то моҳи августа будиянд, дига арзон намешуда бародаро. ахирон наршай. марҳамат, касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин навбатӣ бародаро каравани простой ҳастае, ки солаш 96 сол, сӯзишвори газу бензин, кузов универсале, объем 1.6. коробкаш механик, ҳолаташ хубай. газу бензин кор мекунад. мотор коробка ходовиш созай, 10 моҳ ҳуҷҷат дорад. танҳо краска мега халос, дига ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нарша 26000 сомон мега. харидори аниқ бошад, камтар савдо ҳам дорад. марҳамат, бародароне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Vectra A солаш 95 сол, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.6. коробкаш механик, ҳолаташ хубай бародаро. мошин састанишсозай, нахадвай ҷошта заводид мешавад. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нарша 25000 сомон мега. бо савдо ҳам дорад бародаро. марҳамат, касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экранда метавонед ки занг занед, маълумоти пурра ва аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. ВАЗ 2115 солаш 2003 сол, сӯзишвориш танҳо газ, кузов седан, объем 1.5. коробкаш механикаи ҳолаташ хубай. мошин ҳамаш 100% кор мекунад. қарор дорад дар ноҳияи ҷабор расулов. нарша 13000 сомон мега. харидори аниқ бошад, биё мега мошина бинед, савдо мекунем назди мошинда. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Lada Priora солаш 2008 сол, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6. коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарина бародаро. мошин тоза 1 дастхати гаштагиай. мотор коробка ходовии соз, рул гидравлик. ҳуҷҷати тонировкаш битшидагиай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 23500 мега. харидори аниқ бошад, бо мега савдошам мекунем.
касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯйкунанда зан занед, маълумоти пара ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Hyundai Starex сош бародари гуфтагӣ неста, коробкаш механикаи ҳолаташ созаи мошин на хаду ҳамаш 100% кор мекунад. Аючҳо снимат кардагиаш қарор дорад дар ноҳияи Мастчо, нарша 23 000 сомон мегӯяд. Харидори аниқ бошад, бо мега савдо ҳам мешавад. Касоне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯйкунанда зан занед, маълумоти аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Бародаро, ин буд якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартир се барои фурӯхтани реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наврӯҳои нав бохабар шавед. Раҳмат барои дастгириятон.